салом алейкум тамошобинони азиз. имрӯз мехоҳам ки як бори дига упаковка распаковка кардама шумо дар ҳамин аппарати пиёз майда кунака нишон дидем. ин на танҳо пиёз майда мекуна, и зиврабой мекуна, и ҳамаи кора мекуна. ҳози эксперимент мегзаронам, хотиррасон мекунам ки и ҳама вақт нави чи ҳаст дар компанияи мо, лекин специально ин намирӯз охирон рӯзша компания барои мо скидка кадаги, скидка бе ҳадди бад калонай 50% бовар мекунем. шумо ними пулша метиена соҳиби нимхи аппарат мешавем. блендери ручной без свет, особенно шахсоне ки дар Таҷикистон зиндагӣ мекунен. Дар Россия ҳам фарқ надора, ми света неудобнее. Даст катем тез ҳавлида мефора кунӣ, балконада мефора кунӣ, лимча кати пиёза майда мекунӣ, корсон зиврабоям тайёр мекунӣ. Чӣ дорад дар упаковкаш? Ма фақат истифода мебарам майна. Постоянно дар тори устали кухни ҳам хемондагия, барои ки ин ҳама вақт дар кора. Дар даруни упаковка чӣ меравад? Албатта корча қати защитникаш. Так, ин барои зелен майда кунӣ, ози майда мекунем, мебинем. Хидиш, қосачаш. Так, ин дар упаковкаш меравад. Ва дастае ки мо бо ҳаракат кор мекунем. Так, инам хетовуш мети мехеза, агар бори хидиш кунӣ, маҳкам мешавад. Барои ҷои кама гирифта. Анака биёин аз наздик нишон метим ки чӣ хел истифода мебарем. Як овгардон мекунам, сар мекунем. инаш тамошобино зелина қоқ мекунад, ҳам сеткачи меандозӣ ва ҳама оби зелина, оби ки мо мешӯем, хушк карда метия ки барои реза кардани як болои шӯрбо, болои ягонсе ки мо истифода мекунем, хоқи хушро мекунам. ман имрӯз камтарак зиврабой ман ба ҷои чеснок тамошобино пиёз андохтам зиврабоюмда, камакак барои шумо да нишон додан кардам. қариб ки фаромӯш кунам тамошобино, ин кати шумо метонед ки пирог, бисквитный торт, оладушки, блинчик, чтобы комочки набиёя, спокойно шумо метонед чем аз блендерои калоне ки якчанд насадка кати шумо вая шустушӯй мекунед, вақти зиёди шуморо мегира. Фақат ин нами рӯз 50% скидка, ин нами 19 июн то бигем соати 12 шаби бо вақти Москвара шумо метонед мода бинависен. Доставка тамоми ҷои Тоҷикистон, Россия дорем. Барои падарка дӯстони наздиктонам беҳад чизи дар корияй. раҳматтон меган чизи фаромӯшнашаванда ҳама вақт як дасти рости мо дар ошхонаи мо.